Ассалому алейкум, тамошобинони гиромӣ, меҳмонони канали Мама Никруза и Амины. Хуш омадед ба канали мо, азизон. Имрӯз ман бо ҳамроҳи шумоён мурғшӯрбо омода менамоям. Барои ин ба мо чунин маҳсулотҳо лозим меояд. Гӯшти мурғ, яъне ҳамин мурғи целиро ман аз ин 2 дона акарачки, 2 дона крилишкаш ва баъд ҳамон части тахтапушташро истифода бурдам. Ин ҳамин филеҳош зиёдатӣ кардам. Инро ман ба хотири шаверма ё ин ки котлети мурғин омода кардан гирон мондам. Ва ҳамчунин 2 дона пиёзи андозашон ҳамин средный, 1 сабзӣ, 5 дона картошка, 1 дона помидор ва 1 ҳиссаи камтари болгарский перец, намак ва об лозим меояд. Мурғро гирифта ба дег дохил кардам. Онро ҷӯшонидам як бор. Чӣ хеле ки мебинед ҳамин хел пенаи безебаш мебарояд. Ва ҳамин обро ҳоло ман албатта иваз мекунам. Ман ҳамин пенаашро гирифта пафта шӯрбо варид намекунам. Ман албатта ҳатман обро партофта, як бор дегро шуста, як бори дигар ин гӯштҳоро шуста, баъд оби тоза андохта аз нав шӯрбо ҳатман мепазам. Бо гӯшти гӯсфанд низ бо ана ҳамин намуд ман мепазам. Чунки агар молро ягон антибиотик карда бошанд ё ягон масалан кормҳое ки дар таркибашон химикат доранд бо ҳамин парвариш карда бошанд, ҳангоми ҳамин ҷӯшонида партофтан баромада меравад ва ба организми одам зарари худро намерасонад. дӯстони азизи ман, ҳоло ман обро нав карда баъд давоми видеоро ба шумо ҳатман нишон медиҳам. Бо мо бошед, ҳатман канали моро дастгирӣ кунед, обуна шавед, ёру дӯстонатонро даъват намоед. Ҳамон ҷо кнопочкаи подписатсияро пахш карда, колокольчикро низ пахш карда монед ва лайкҳои худро ҳатман дариғ надоред. фикру ақидаҳои худатонро дар комментария нависед. вақти худамро ёфта ба ҳар яки шумоён албатта агар саволҳо бошанд ҷавоб медиҳам. пешниҳодҳоятонро дар комментария низ метавонед нависед дӯстони ман. ва инчунин бо хоҳиши ҳар яки шумо ҳамватанон тоҷикзабонони мо, ман ҳамин видеоро бо забони тоҷикӣ ба шумо карданиям ва дар канали ман ҳам видеоҳо ҳам ба забони русӣ ва ҳам ба забони тоҷикӣ худамон мешавад иншоаллоҳ. аз шумо фақат дастгирӣ аз ман бошад, пешкаш намудани беҳтарин видеоҳо азизони ман. хуб дӯстони азиз, мана дар ин ҷо 2 акарачка, 2 крилия ва ҳамон як қисми дигари мурғро дар об ҷӯшонида гирифтем 10 минут. баъд обро иваз карда дар ин ҷо ман дегро тоза шуста ба газ гузоштам. ҳоло бошад оби дигари нави тоза мерезем. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. ана ҳамин гуна миқдор об кифоя аст. ба ҳамин гуна миқдор гӯшт. дар ин ҷо қариб 3 литр об. деги ман ҳаҷмаш 6.5 литр аст. бисмиллоҳи раҳмони раҳим гуфта ана ҳамин гуна гӯштҳоро вориди дег мекунем. ба мо ана ҳамин 2 акарачка ва 2 крилияш кифоя буд барои оилаи мо. бачаҳои ман сахт дӯст медоранд гӯшти мурға. ва ана ҳамин части ана ҳамон гуфтаи тахтапушти мурғи ҳамин селия гирифтагим, ина барои дигар авқот истифода барем безеб мешавад. ин бисёр гӯшти бисёраш нест, лекин исроф нашавад гуфта ман ба ҳамин шӯрбо андохтам. акнун мунтазир мешавем ки оби шӯрбои мо боз ба ҷӯш ояд ва агар боз маротибаи дуюм ҳам ҳамон кафкаш пенааш ҷудо шавад гирон мепартоему. баъд оста бақимонда маҳсулотҳоро вориди дег мекунем иншоаллоҳ. хуб дӯстони гиромӣ, мана ин маротибаи дуюм аст ки шӯрбои мо ба ҷӯш омада истодааст бо он обе ки мо нав дохил кардем ба дег. ва ана ҳамин пенаҳояшро
гирифта мепардоем. баъд бульёни шӯрбои мо тозаи прозрачнаи соф меояд, ки ин бениҳоят ҳам иштиҳоовар мешавад. ана дӯстони азиз, бульёни шӯрбои мо хеле ҳам ҳамин гуна соф, прозрачнаи тозаи хушрӯ шуд. акнун мо дигар маҳсулотҳоро меандозем. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. сабзӣ, як дона сабзӣ. дар ин ҷо 2 дона пиёзро истифода кардем, лекин ҳоло 1 донаашро меандозем. баъд 1 донаи дигарашро вақте ки картошкамон нимпаз мешавад, пеш аз ним соати тайёр шудани шӯрбо, баъд мо меандозем. яъне 2 маротиба пиёзро меандозем. ман фикр мекунам ки ҳамаи ин чизҳое ки ман гуфта истодам элементарни гӯем ҳамин тарзи тайёр кардани шӯрбо аст. ҳамаи шумоён аз уҳдаи тайёр кардани ин гуна хӯрокҳо ман боварии комил дорам ки ба хубӣ мебароед, вале ман боз методи тайёр кардани худамро ба пуррагӣ нишон дода истодам. инҷо 1 ҳиссаи болгарский перец, аз ҳамон қисми перец гӯем ба 3 тақсим карда 1 қисмашро гирифтаем ва 1 дона помидори на он қадар калон. ана ҳамин гуна ҳамаи маҳсулотҳоро ба ғайр аз картошка ва ба ғайр аз 1 донаи дигари пиёз андохтем. ин пенаи бардоштамонро ҳоло мепардоем ва акнун мувофиқи таб намак меандозем. дӯстони гиромӣ, ана дӯстони гиромӣ, ана ҳамин гуна мурғшӯрбои мо ҷӯшида истодааст. дар оташи паст баланд ҷӯшонидан шарт нест. ҳамин гуна майда майда ба муддати 1,5-2 соат, хубтараш 2 соат меҷӯшонем. бениҳоят бо маззаи мулоимакак меояд. баъд картошкашро ҳамин примерно баъди 1,5 соатош андозем. нормально мешавад, чунки баробари дигар маҳсулотҳо картошка ҳам мепазад ва пеш аз як ҳамин 10 минути омода шудани картошка, пиёзи боқимондаро низ вориди дег мекунем. дӯстон, ана дӯстони гиромӣ, тамошобинони меҳрубон, дар ин ҷо мурғшӯрбои мо ҷӯшида истодааст. аз мобайни 1,5 соат гузашт. акнун мо картошкаҳоямонро дохили дег мегардонем. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. ва оташро каме баланд мекунем, ки то ки аз ҷӯш намонад. картошкаҳоямон вақте ки нимпаз мешаванд, баъд боқи мондаи пиёзҳоямонро низ дохил мекунем ба дег. бо мо бошед то охир, дӯстони гиромӣ. ана дӯстони азиз, инҷо картошкаи мурғшӯрбои мо нимпаз шуд. мо боқи мондаи пиёзҳоямонро низ меандозем дар ана ҳамин гуна ҳолат. боз як 20-25 дақиқаи дигар ҷӯшад, кифоя аст, лекин дар оташи хеле ҳам паст. як бор ҷӯшад, паст мекунем. ҳамин дар муддати 20-25 дақиқаи дигар тайёр мешавад. бо мо бошед дӯстон. тамошобинони азиз, ана мурғшӯрбои мо ҳам омода шуд. бульёнаш чӣ хеле ки гуфтам ҳамин хел софу прозрачный омадааст, бениҳоят иштиҳоовар. ҳамин кухнии мо, ошхонамон, ҳамин бӯи ба маззаи мурғшӯрбо аст ва картошкааш мана цели истодааст, об нашудааст. ана сабзиҳояш ҳамааш пухтагӣ, мана гӯшташ чунон мулоимак пухтагӣ ки аз устухонаш ҷудо шуда истодааст. ва дӯстони азизи ман, инҷо ман ба ана ҳамин тарелочка, яъне ҳамин косача гирифтам, супро бардоштам, мурғшӯрборо
ва ана ҳамин гуна дар ин ҷо ҳама чиашро гирифтам. Мурғ, картошка, сабзӣ. Ва агар ман барои кӯдаконам бардорам, сразу ҳамин гӯшташро аз устухонаш ҷудо карда ба косачаҳо мебардорам, ки бачаҳо бе ягон мушкилӣ, бе ягон устухон аллакай истеъмол кунанд гӯшти ҳамон пухтаи мурғро, ки барои кӯдакон чунин хеле ҳам мувофиқ меояд. Бо иштиҳои соф, дӯстони гиромӣ, ман косачаҳои сетаи дигарро нагирифтам. Инро ман барои намуна ба шумо нишон дода истодам, ки шӯрбои мо чӣ гуна омода шуд. Барои он ки ҳоло вақт камтар бар вақт аст барои ужин кардан, ҳоло рафта аз садик писарчамро гирифта меорем. Дар мо соат 5:30 бегаҳ, яъне 7:30 аст. духтарчаам имрӯз садик нарафт. рӯзи гузашта 2 приривка гирифта будем, барои ҳамин имрӯз надодам. Ҳам саҳари дерхез дилам нашуд ки бедор кунам духтарчаамро. ана ҳамин гуна дӯстони азиз, ба канали мо обуна шавед, ёру дӯстонатонро даъват намоед, каналамонро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо ин сабаби пешравии канали мо. бо хоҳиши ҳамаи шумоён ҳамватанон, мана влогамонро бо забони тоҷикӣ низ баҳратон пешкаш карда истодам. мин баъд низ иншоаллоҳ влогҳои мо ҳам ба забони тоҷикӣ ва ҳам русӣ пешкаши шумо карда мешавад. дӯстони азиз, всем ассалому алейкум. ана духтарҷони ман ҳам омад. ӯ хоб буд вақте ки ман корҳоямро мекардам. ӯ дар хоби ҳамин абед ба хоб мекунад. дар он хона хоб буд. ана ӯ ҳам омад. мо чӣ тайёр кардем? мурғшӯрбо, супчик. Да, бо иштиҳои соф. гӯед. бо иштиҳо. Приятного аппетита. Да, хайр ҳамава гӯед. лайк монитон гӯед. Ставьте лайки, да? Приятного вам аппетита, детишки. Что мы кушаем? Иштиҳои соф. раҳмат. хӯритон. шӯрбои мурғин, да? бо мазза? кушайте, хӯритон. ҳамава ассалому алейкум гӯед. ассалом. ана дӯстони азиз, инҷо мо ужин карда истодаем. шавҳарам ҳоло дар кор. ба мо иштиҳои таом, касоне ки хӯрда истода бошанд, ба шумо низ иштиҳои таом. канали моро дастгирӣ кунед, ёру дӯстонатонро даъват намоед. фикру ақидаҳои худро дар комментария нависед. дар паноҳи худои меҳрубон бошед. аҳли оила ва фарзандонатонро эҳтиёт намоед. хайр дӯстон, то видеоҳои оянда. Всем пока. Ставьте лайки. Ставьте лайки еще. хайр ҳам.